дар ин рӯз ҷавонони ноҳияи шаҳри нав низ ҷиҳати пайвастан ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон омодагии хешро изҳор намуда бо ҳисси баланди миллию хештаншиносӣ ба хизмати модар ватан сафарбар шуданд. рӯзи даъватшаванда бо баргузории чорабинӣ тантанавӣ оғоз гардида табрикоти самимӣ ва дуои неки волидон ба фарзандон барои хизмати арзанда кардан ба меҳани аҷдодӣ ироа гардид. ҳимояи марзу бумии кишвар ва нигоҳ доштани оромию осудагии мамлакат аз худшиносӣ, худогоҳӣ ва садоқат ба давлату миллат, инчунин ватандӯсту меҳанпараст будани ҳар як ҷавони мамлакат дарак медиҳад. зимни баргузории чорабинии тантанавӣ ба даъватшудагоне ки курсҳои кӯтоҳмуддати ронандагиро омӯхтаанд шаҳодатномаи ронандагӣ тақдим гардида, сипас чун анъанаи халқи тоҷик маросими нонгазон доир карда шуд. ҳифзу ҳимояи марзу буми ватан, арзишҳои миллӣ, пос доштани дастовардҳои замони соҳибистиқлолии кишвар рисолати ҳар як шаҳрванди мамлакат мебошад. хизмат дар артиш мактаби бузург аст ва ҷавонони мо сабақи мардонагию шуҷоатмандиро бояд аз ин мактаб биомӯзанд. боиси ифтихор аст ки ҳамасола ҷавонони мамлакат бо ғурур ва нангу номуси ҷавонмардона ҷиҳати иҷрои қарзи шаҳрвандӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ мепайванданд. имрӯз низ ҷавононро мебояд беш аз ҳар вақти дигар сарҷам бошанд, саъю талоши худро ба хотири ҳимояи арзишҳои миллӣ, ҳифзи истиқлолу озодӣ, манфиатҳои давлату миллат ва амнияту ободии ватан равона намуда хизмати модар ватанро сарбаландона иҷро намоянд. суруду таронаҳои ватандӯстонаи ҳунармандони шӯъбаи фарҳанги ноҳия ба чорабинии рӯзи даъватшаванда ҳусни анҷом бахшид.